дар доираи омодагӣ ба мусобиқаи литсензионии олимпии чемпионати Осиё ки аз 3 то 11 марти соли ҷорӣ дар шаҳри Аммони Урдун баргузор мешавад, мунтахаби Тоҷикистон оид ба бокс дар шаҳри Душанбе ба машқу тамрин фаро гирифта шудаанд. Варзишгарон 28 феврал ба макони чорабинии варзишӣ сафар намуда тамринҳоро дар он ҷо идома медиҳанд. гузориши ҳамкорони мо дар ин бора. чемпионати Осиё барои мужданони ҳаваскори қурра чорабинии муҳим ба шумор меравад. зеро бо нишон додани натиҷаи назаррас дар он варзишгар метавонад ҳаққи ширкат дар олимпиадаро ба даст биёрад. мунтахаби Тоҷикистон дар ҳайати 12 нафар 4 духтар Сумая Қосимова, Миҷгона Самадова, Шоира Зулқайнарова, Нилуфар Бобоёрова ва 8 писар Баҳодур Усмонов, Бахтовар Сагизов, Шаббос Неъматуллоев, Сиёвуш Зуҳуров, Давлат Болтаев, Бахтиёри Мирзо Муҳаммад, Шӯҳрат Сабзалиев ва Шералӣ Муҳаммадалиев ба ин чорабинӣ сафар бармегарданд. дар доираи омодагӣ ба мусобиқоти болозикр сармураббӣ Мирзо Шамсиев мужданонро ба тамринҳои дастаҷамъона ҷалб намудааст. ба гуфтаи сармураббӣ, варзишгарон дар як рӯз 5 соат саҳар ва бегоҳ машқ карда дар ҳолати хуби ҷисмонӣ қарор доранд, аммо онҳо аз ҷиҳати надоштани толори хубӣ бо таҷҳизотҳои варзишӣ муҷаҳҳаз танқисӣ мекашанд. моҳи январ ба 2 машқҳои дастаҷамъӣ ташкил кардагӣ буданд. 29 январ мо шаҳри Ухан Хитой рафтанамон дар кор буду нашуд. Коронавирус сар шуд дар он ҷо, барои ҳамин мусобиқаро манъ карданд. кумитаи кор ба ҷавонон ҳамон 2 машқҳои дастаҷамъиро ташкил карда буданд. ҳозираш ба мана дастгирӣ нест. бе машқҳои дастаҷамъӣ тайёрӣ дида истодем. ҳар як варзишгар дар талолҳое ки ҷода машқ мекунанд дар дасти мураббии худашонда. ба хунукӣ ва шароити баъди толор нигоҳ накарда, варзишгарон барои ҷисману рӯҳан барқарор кардани худ талош доранд, зеро мақсади ягонаи онҳо рохати бозиҳои олимпӣ мебошад. Миҷгона Самадова соли гузашта дар ҷоми ҷаҳон ба гирифтани медали нуқра даст ёфта буд. ба иқрори худи ӯ ҳангоми ширкат дар ҷоми ҷаҳон якчанд камбудию хатоҳояшро дарк кардаву ҳамакнун баҳри ислоҳи онҳо кӯшиш дорад. чанд камбудӣ доштам ва ҳозир устодам ҳамроҳи ман ҳамон камбудиҳои маро ислоҳ кардааст, то ки дар чемпионати Осиё ман тавонам ки боз аз инда натиҷаи хубро ба даст биёрам. узви дигари мунтахаби Тоҷикистон Бахтовар Сагизов қаблан дар шаҳри Кӯлоб таҳти роҳбарии Сулаймон Нодиров машқ мекард. тӯли як ҳафта аст ки барои машғулиятҳои дастаҷамъона ба шаҳри Душанбе омадааст. ахирон мусобиқае ки ман иштирок кардам дар Федератсияи Россия баргузор гардид. Я рақиби худро мағлуб сохтам ва ба рақиби дигими худам Украина мағлуб шудам. камбудӣ худро ман дар он ҷо ҳис кардам ки ҳамин камбудӣ дар ҳамон буд ки ман дар ин ҷо рақиби нағз надорам ки мақсад ман бо он дар машқи тамринам бисёртар кор кунем. ҳамин камбудӣ ман ба фикрам ҳамин буд. аз миёни ҳамаи мужданони кишвар Баҳодур Усмонов, Бахтовар Сагизов, Шоира Зулқайнарова ва Миҷгона Самадова имконияти бештари пайдо кардани ҳаққи ширкат дар олимпиадаро доранд. аз ин рӯ онҳо масъулияти баланди худро дарк карда ҷидду ҷаҳд бар он доранд ки парчами миллатро дар арсаи олимпӣ парафшон созанд. Парвина Ашурзода, Сафарали Қурбонов, махсус барои барномаи иттилоотии хабар.